Салом дӯстони азиз, подписчикои ҳамин канал. Инам чӣ хеле ки ҳозир ҳамин печкакои автобака мебинен, ана фирмаи Аюбай. В общем, ана спиралаш бародаро, инами ама гуфтам нишон тиҳам, инами спирали ҳамин мешава. Ана инами ҳар як инами чизое ки мебинен, ана ҳамиё тез мақсад ҳамиё месӯза. Инами худаш мисол ай 50 сомон то 70-75 сомона нарх дора. Инами запчаст ҳамин спиралша ҳамиё месӯза. ман нишонтон метам ки ҷои ҳамус инами киҷош мисол сӯхтагия, киҷош кандагия ва шумо хутона мебинен ки нозукӣ чӣ нозукӣ дорад. Ина ҳами ина нигоҳ кунем мекушоямш. На нигоҳ кунем, инами зард шидага. Кандагия инам ҷое ки зардай пеш кунам камераро хирагиш метова инҷа чӣ бошад. Так ба чашм бинем. ҳай инамиш кандаги карочи. инами ай сабабе ки кандагия кор накардаста. инами дӯстони азиз, инами спирал ҳамин чиз фақат месӯза доим. яке гирифтен ки сух ай кормон, инами спиралша бикушоем, уже мефаҳмеш. хоб зиндаву сарбаланд бошем.